ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар кӯчаи Испечак дуҷойгир аст. Аз ин тараф масҷиди Мехкалон, супермаркети Relax 112 микрорайон KFC, дар инҷо супермаркети Диор, аз ин тараф бозорчаи Зарафшон ва роҳ ба сӯи поликлиникаи 14. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст, назди мактаби 93. Бисёр баъд гап мезанем, рафтем. Ман ҳамин мактаби 93 мебошад дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 5 ошона иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар 4 ошона ҷойгир аст. Ман ҳамин трезор мебошад. Ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати тақрибан 64 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. Худи бино аз 5 ошона иборат мебошад дӯстони азиз. خونه با چیز و چاره‌اش فروخته می شود. انیخترش گوییم قسماً با چیز و چاره‌اش فروخته می شود. فقط تلویزیون، یخدان و ماشین جمع‌آوری رو میبرند. دیگر همه چیز هایش میایستد دوستانی عزیز. نباید ما حتما تا آخر تماشا کنیم و در ثبت خونه ها نرخ خونه رو اعلام میکنیم. مرحمت دوستانی عزیز شروع میکنیم. در اینجا در اومدگاه خونه باشد پریخوژه راه رو از دوستانی عزیز. در اینجا یکم حجره استقامتی، دوم حجره، سوم حجره، حمام حاجت خونه و در اینجا باشد ошхона ва балкон. Аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷра дӯстони азиз. Трезои хона ҳар ду тарафи биноро нигоҳ мекунад. ҳам аз пеш, ҳам аз қафо. Ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Дар бино албатта ки отопление гузарондагиам дӯстони азиз. Ҳама батареяҳо часпондагӣ бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад дӯстони азиз. Минтақаи беҳтарин аст. Дар назди бино мактаби 93 ва боз якчандтаи дигар мактабҳову боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорча ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд дӯстони азиз. Минтақаи беҳтарин аст. ва ин охирон яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона. дар инҷо ҳамон ва ин бошад ҳоҷатхона. дар инҷо ошхона дӯстони гиромӣ ва балкон. чӣ хеле гуфтем трезои хона ҳар ду тарафи биноро нигоҳ мекунад. ва ин бошад биноҳои Испечак резиденс назди рӯи Калон. нархи хона бошад $73000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд аз номи канали Дом Тиҷаи. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад дӯстони азиз. ба ҳамин аҳвол мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.